Assalomu alaykum bakuli shar бачаҳои ғариб, хуш омадед ба канали мошини фурӯшӣ. Ман мисар вақта дар хизмат шумо автори каналам ва хотир расом мекунем ки канал барои мошини арзони фурӯшӣ сохта шудага. Дар навори имрӯза боша бардорум мошини арзон аз 6000 сомон сар мешавад. Навора тамошо кунед, навоз давр сар шудага, вале бомбай бада, яъне беҳтарин мошина ҷойгир шудаган. Гуфтан намуна ки дар канали мо дар як рӯз навор мешавад бега ва саҳар соати 7 Москва мешавад. Барои ҳам метавонем бародарон мошини мехостагиатонро нависен. Мо кӯшиш мекунем ки саҳар соати 7 бар шумо пешкаш кунем ва шахсон дар канали мо меҳмонед, ҳатман подписаться кунед ва лайкорам агар мушкилӣ набошад зер кунед. خب دوستان عزیز ما نوار شروع میکنیم و مثل هر وقت منتوی ما رو قدردانی کنین شیر بچه‌ها لایک رو زیر کنین. یک ماشین فروشی یک واز 2112 کی سالی برای 2004 میباشه. آبی موتور پوشو یک گوشش نویسی چوریش بنزین گاز کاروبا передачаш پوشو مکانیکه ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار داره در شهر بغداد 9000 سومانی نشافته کی 60000 рубли руши мешавад. боз арзонам карда мешавад. маълумоти муфассалтар номерош дору экан аст. қайд кардаи соҳиби мошин ки мошин нахадуамаш 100% алишам мешавад ба ягон некси. номерош дору экан аст. бародарон метавонед занг занед ва маълумоти муфассалтара дарёфт кунед. ва инчунин бародарон гуфтан намуна ки мо дар як рӯз навор дорем. навори ояндамо пага саҳар соати 7 саҳари Москва мебошад. ҳатман мошинои мехосагитонро дар зери комментария нависед. мо кӯшиш мекунем бар шумо пешкаш мекунем. ва шер бачаҳо лайкҳоро зер кунед, шахсони меҳмонем подписаться кунед. шер бачаҳо мошини навбати боз ВАЗ 2112 ки соли барори 2006 авио моторш боша 1.6 ва нави сӯзишвориш боша бензин газа коробка передачаш боша механика. мошин дар ҳолати хуби техники қарор дорад дар шаҳри Душанбе 20000 сомони нашавтиса ки ба рубли озира гардонем агар 139000 рубли рӯзӣ мешавад. харидори аниқ боша боз савдои хубам карда мешавад. маълумоти муфассалтара мутаассифона додагӣ нест. метавонед шумо не ки занг зани номерош дар рӯи экран аст дар тамос шуд ва маълумоти муфассалтара дарёфт кунед аз хиди соҳиби мошин. خب بچه‌ها ماشین نوبتی لادا پریورا میباشه که سالی برای 2008 авио моторش 1.6 و نوی سوزشورش باشه بنزینی خالی. коробка передачаш باشه механика. ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد در شهر دوشنبه 29000 سومانی نشافته که 200000 روبلی روز میشه. و در اینجا سوی ماشین خرید کرده که ماشین در حالت تکنیکیش حالتی ماشین نغزه و تنها کامپیوترش حضورتاش تمام شده. номерош дар рӯи экран метавонед бародаро дар тамос шуд маълумоти муфассалтара дарёфт кунед. харидори аниқ занг занед ва боз арзонам карда мешавад. шер бачаҳо мошини навбати ВАЗ 2107 ки дар ин наворам якчандта ҷойгир кардем. соли 2004 авио моторш 1.6 нави сӯзишвориш бензин газа ва коробка передачаш боша механика. мошин дар ҳолати хуби техники қарор дорад. айн ҳол дар шаҳри Душанбе 16000 сомони нақша мегӯяд ки 111000 рубли рӯзӣ мешавад. мутаассифона бародарон маълумоти муфассалтари бештара худи соҳиби мошин додагӣ нест. метавонед номерош дар рӯи экран аст занг занед маълумоти муфассалтара дарёфт кунед. харидори аниқ боша гуфтага арзонам карда мешавад. номерош дар рӯи экран аст. марҳамат. ва шер бачаҳо дастгириро фаромӯш намекунем. дастгири аз тарафи шумо танҳо лайк зер кардан мебоша халос. ва миннатдории худро ба он шахсоне мерасонам ки маро мефаҳманд. خب بچه‌ها ماشین نوبتی ВАЗ 2115 که سالی برای 2001 авио моторш боша 1.6 و نوی سوزشورش باشه بنزین газа коробка передачаш боша механик. ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد. این حال در شهر دوشنبه 9000 سومانی نرشافته که 63000 روبلی روز میشود. ماشین حالت تکنیکیش هم جاش 100% خدمات همش ساز ماشین نخدوه. номерош дар рӯи экран аст. боз метавонед маълумоти муфассалтара дар тамос шуд аз хиди соҳиби мошин дастрас кунед. бачаҳо мошини навбати ВАЗ приора мебоша ки соли 2008 авио моторш 1.6 нави сӯзишвориш боша бензини холӣ коробка передачаш боша механика. мошин дар ҳолати хуби техники қарор дорад. дар ин ҳол дар ноҳияи фархор 26000 сомони нақша мегӯяд ки 182000 рубли рӯз мешавад. ва инчунин қайд карда ки мошин фавран фурӯхта мешавад. як сола ҳуҷҷат балону нав ҳама нав
умуман камбудии мошин нестае, харидори аниқ бошад боз муомила карда мешавад. номероша дар рӯи экран зикр кардагем, метавонед занг занед, маълумоти муфассалтара оиди мошин аз хиди соҳиби мошин дастрас кунед. ашер бачаҳо дастгиримро фаромӯш намекунем. 70% шумо дар канали мо меҳмонед, ҳатман подписатсия кунед, кнопкаи лайка фаромӯш накунед. ва аз 2114 мошини навбатие ки бачаҳо солоши 2010 абиё моторши 1.7 ва нави сӯзишвориши бензин газовия, коробка передачаш буша, механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. қарор дорад дар ин ҳол дар шаҳри Душанбе 22000 сомонӣ нарша гуфтеся ки рубли 154000 рубли рӯз мешавад. ва дар ҷо қайд кардаи соҳиби мошин ки бардоро мошин черепахош ягон ҷур варид кардаги незадагӣ пӯсидаги ҳам надорад, ҳуҷҷатош ҳам ҳастае, харидори аниқ бошад занг зана гуфтае. номерош дар рӯи экран ҳастае, марҳамат муроҷиат кунед бардоро ва маълумоти муфассалтара дарёфт кунед. бачаҳо дар зери комментария мошинои бюджет ниваз 2110 бештар дархост кардем, номаро мадият ёфтем. солош 99 абиё моторши 1.6 нави сӯзишвориш боша, бензин газа, коробка передачаш боша, механик мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол боша қарор дорад дар масҷои кӯӣ 8000 сомонӣ нарша гуфтеса ки 56000 рубли рӯз мешавад. мошина ҳамаш 100% хадавоёш ҳам соз, класи гап камбудӣ надорад. номерош дар рӯи экран ҳастае, боз метавонед дар тамос ва маълумоти муфассалтара дарёфт кунед аз хиди соҳиби мошин. бубшер бачаҳо мошини навбати Opel Astra мебошад ки дар Suzuki хҷбк солош 97 абиё моторш боша, 1.6 нави сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш боша, механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе 38000 сомонӣ нарша мегӯяд ки 166000 рубли рӯз мешавад ва харидори аниқ боша, қайд кардаги арзон ҳам мешавад. мошина ҳамаи ҷош 100% як сола ҳуҷҷат дорад, электропакет дай, кондитсионер ҳам кор мекунад. хулос ҳамаш 100%. номерош дар рӯи экран ҳастае, харидори аниқ занг занед, боз савдо кунед ва маълумоти муфассалтара ҳам дарёфт кунед. бубшер бачаҳо мошини навбати ВАЗ 21091 ки соли бароишиш 2004 абиё моторш боша, 1.5 ва сӯзишвориш боша, бензини холӣ, коробка передачаш боша, механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе 20000 сомонӣ нарша гуфтеса ки 139000 рубли рӯз мешавад. аз соҳиби мошин қайд карда ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, 3 моҳа ҳуҷҷат ва 8 моҳа яъне ки тонировка дорад, самбуфер, усилитель ҳамаша дорад. харидори аниқ боша, боз муомила карда мешавад. номерош дар рӯи экран ҳастае, метавонед занг занед, маълумоти бештара аз хиди соҳиби мошин дастрас кунед ва бародаро дастгириро фаромӯш намекунед, лайкҳоро ҳам фаромӯш накунед, зер кунед. у бачаҳо мошини навбати ВАЗ 2114 ки солош 2006 мебоша, абиё моторшам 1.6 нави сӯзишвориш бензини холӣ, коробка передачаш боша, механика ва мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. қарор дорад дар ин ҳол дар шаҳри Душанбе нарша боша, 27000 сомонӣ гуфтеса ки 188000 рубли рӯз мешавад. маълумоти муфассалтара бардоро даг нестем, мошин 100% гуфтаги тамом. номерош дар рӯи экран ҳастем, метавонед муроҷиат кунед ба маълумоти муфассалтара оиди мошин аз хиди соҳиби мошин дастрас кунед. бачаҳо боз дига ВАЗ 2114 ки соли 2008 мебоша, бахшиш абиё моторш 1.6 нави сӯзишвориш бензини холӣ, коробка передачаш боша, механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ва қарор дорад дар шаҳри Душанбе 18000 сомонӣ нарша мегӯяд ки 125000 рубли рӯз мешавад. ва дар инҷа боша, соҳиби мошин қайд карда ки мошина ҳолати техникӣ ва ҳолати худаш созае ва маълумоти муфассалтара занг занад, аз хидам пурсон шаванд. номерош дар рӯи экран ҳастае, метавонед муроҷиат кунед, дар тамосен ва маълумоти муфассалтара дарёфт кунед. бачаҳо мошини навбати ВАЗ 2107 ки солош 2004 мебоша, абиё моторш 1.6 ва нави сӯзишвориш боша, бензин газа, коробка передачаш ҳам механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ва айни ҳол боша, қарор дорад дар шаҳри Исфара 21000 сомониш гуфтеса ки 146000 рубли рӯз мешавад. аз соҳиби мошин қайд карда мошин 100% ҳолати техникӣ мошин ҳамаш созае.
10 моҳ ҳуҷҷат дорам, маълумоти муфассалтара боз метавонед номерош дар рӯи экран аст. Дар тамосин аз хиди соҳиби мошин дастрас кунед. хуб шеҳрбачаҳо, мошини навбатии Lada Priora мебошад, ки соли бароришаш 2013 май, объём моториш 1.6 ва нави сифориш бошад бензини холӣ. коробка передачаш бошад механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Дар шаҳри Душанбе 40,000 сомонӣ нарх гуфтааст, ки 280,000 рубли русӣ мешавад. ва дар соҳиби мошин қайд кардаи бародаро, ки мошин ҳолаташ беҳад тоза, губкават кардаги ҳамаи набаротро мошин дар худаш дорад. харидори аниқ бошад, занг зана, маълумоти муфассалтара дастрас кунад ва савдои хубам карда мешавад. Дискҳо, самбуферҳо ҳамааш наванд. номерош дар экран аст. Марҳамат, занг занед ва маълумоти муфассалтара дарёфт кунед. бачаҳо, мошини навбатии Lada Priora боз, ки соли бароришаш 2009 ва дар кузови хеҷибека, объём моториш 1.6, нави сифориш бензин газе. коробка передачаш бошад механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ба айни ҳол бошад қарор дорад дар шаҳри Душанбе 35,000 сомонӣ нарх мегӯяд, ки 243,000 рубли русӣ мешавад. маълумоти бештара додагӣ нест ва бартер мошинам мешавад. метавонед вариантотро пешниҳод кунед, яъне алиши имино мехоҳад соҳиби мошин, ки ба Opel Astra J ивазш кунад. марҳамат бародарон, номерош дар экран аст. метавонед маълумоти муфассалтара дарёфт кунед ва вариантҳои худтона пешниҳод кунед. бародарон, шахсоне ки дар канали мо меҳмонед, ҳатман подписатсия кунед. кадом мошина мехоҳед дидан, дар зери комментария метавонед нависед. хуб бачаҳо, мошини навбатии ваз 2106 ки бисёртар дар зери комментария менависед. солиш 1987 мебошад. объём моториш 0.6, сифориш бензини холӣ. коробка передачаш бошад механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол дар ноҳияи Файзобод 7000 сомонӣ нарша гуфтааст, ки боз арзонам карда мешавад. барои пули ҳозир агар гардонем 48000 рубли русӣ мешавад. маълумоти муфассалтара метавонед занг занед бародаро, аз худаш дастрас кунед. номерош дар рӯи экран аст. марҳамат. бародаро, даё некси бештар дар зери комментария зикр мекунед. намарҳаматиятро пешкаштон мекунем, ки солиш 96 мебошад ва объём моториш 1.6. сифориш бензин ҳам газ. коробка передачаш бошад механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ба айни ҳол бошад қарор дорад дар шаҳри Душанбе 17000 сомонӣ нарх гуфтааст, ки 119,000 рубли русӣ мешавад. ва дар ин соҳиби мошин қайд карда, ки мошина ҳолати техникиш мошина ҳамаш 100%, мотори нав кардагӣ, харидори аниқ занг занед, савдои хуб карда мешавад. марҳамат, номерош дар рӯи экран аст. бачаҳо, мошини навбатии Mercedes-Benz, ки ман бар шумо пешкаш мекунам, солиш 1998, объём моториш бошад 1.8, нави сифориш бензин газе ва коробка передачаш бошад автомате. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар шаҳри Душанбе 59000 сомонӣ нарх мегӯяд, ки 414,000 рубли русӣ мешавад. ва дар ин ҷо бародаро, соҳиби мошин қайд карда, ки мошин зидагӣ, пусидагӣ, хирошидагӣ умуман надорад. мошин тоза, ҳамаш 100% гарантияш хади, кондитсионер кор мекунад. 10 моҳ ҳуҷҷат дорад. мошина биёрен, устотона биёрен, бинак гарантияш хади ҷавоб бошад. хулас бисёри бад тариф кардаги бародарон, мошин 100% гуфтага. номерош дар рӯи экран аст. боз метавонед дар тамошен маълумоти муфассалтара оиди мошин аз хиди соҳиби мошин дастрас кунем. ва шеҳрбачаҳо, дар ин ҷо навори мо ба поён мерасад. шахсоне ки дар канали мо меҳмон буден, эҳтиромана хоҳиш шуда дар зери комментария кадом мошина мехоҳед дидан нависед ва ҳатман подписатсия кунед. агар мушкил набошад, лайкорам зер кунед. навори пагайнаи моро бародаро соати 7 саҳри Москва дар зери комментария мошина мехосад,